Ахурамазд чанд ном дошт? Чунки мо медонем дар ислом Аллоҳи меҳрубон 99 ном дорад ва дар ин ҷо 101 ном аз Ахурамазд мавҷуд аст ва баъзеҳо дар дигар китоб ман хондам гӯё ки 75 та, вале дар ин ҷо 101. ман ҳамон номҳое ки ҳозир ман бисёртар ба номҳои мусулмонӣ монанд астам онро мехонем. вақте ки Зардуш мепурса ки сар мешавад, хай номота бигӯ ба Ахурамазда ответили ему: мои первым есть единственное, яъне ягона. мана гӯш кинем, ҳамин номҳош аз ягона сар мешавад. ана дар арабӣ ҳамина касе арабӣ марҳамат тарҷума кинем, яъне нагуфт ки 2 3 4 худо чи, яъне саршави ман аз номи ягона, яъне едини баруси. Дигам даюши, яъне шояд даюши, диҳанда. весёли, весёли хурсанд. дигар номаш святност, яъне муқаддас. добри веши, яъне чизҳои хуб. понимание, бо фаҳмиш. знание, бо дониш, яъне ба арабӣ нам яке номи худост ал-алим. номи нӯҳуми ӯ блага, яъне блага, корҳои хуб. дигар номаш благосостояние, никӯкор. ва дигар номаш ахура. дигар номаш благодательный, благодательный человек, хайрхоҳ. ман дар ҷамъи совадам хайрхоҳ ба тоҷики тарҷумаш. непобедимый, яъне таслим ношаванда. мои другое имя тот, кто дает истинный отчет о жизни, яъне касе ки ҳақиқати ҳаёта яъне ҳисоб китоб мекуна. другой номи дигари всевидящий, яъне ҳамаро мебина. дар номҳои Аллоҳ ҳам аст албасир. датуш, яъне создатель. создатель ва тоҷики яъне созанда. ба арабӣ хай касе медона гарна, шояд ино ҳамаш ҳамон номҳои Аллоҳ бошанд. ино аз китобан бародаро, инҳо бисёр дурӯғ нестанд, инҳо ҳамаш ростанд. дигар номи дигараш хранитель, яъне хай посбон. даритель здоровья, дигар номаш, яъне муҳофизи саломатӣ. аҳура, аҳура гуфтем ку ҳамон номи Господ буд. ва баъд аҳура бо мега ки мои имя Мазда, сведуши. боз мега ки номи ман святой, яъне сведуша гуфтем ку, яъне донишманд. ин шояд дар чам боша, ҳамаро медона. баъд бо мега ки защитник мой, яъне защитник, ҳимоягар, алхалик, агар дурӯғ нагӯм. милосердий, милосердий, яъне милосердий. раҳмон, ё ки раҳмону раҳим бахшанда ва меҳрубон аст ку. милосердий. бо яке номҳои гашт аст ки тот кто не обманивает мои имя, яъне инсоне ки фириб карда намешавад, яъне инсоне бахшиш, яъне касе ки фириб карда намешавад. яке номҳои гашт. господин благосостояние, дигар номаш, яъне доро благосостояние. бо дигар номи гашт сильный, бақувват, яъне моё имя великий, бузург. моё имя мудрый, доно. яъне номҳош ба номҳои мусулмонии худои мусулмонӣ баробар. ман бародарон дар амони худо бошед.